дар Русия қабули фарзандони муҳоҷирон ба мактабҳо манъ шуд, агар онҳо забони русиро надонанд. ин хилофи қонунгузории худи Русия ва ҳамчунин як созишномаи байналмилалӣ мебошад. биёед ин мавзӯъро матраҳ мекунем. аз 1 апрел барои қабул ба мактаб фарзандони муҳоҷирон бояд ки аз забони русӣ имтиҳон супоранд. агар натиҷа кофӣ набошад ё ғайриқаноатбахш бошад, кӯдакро ба мактаб қабул намекунанд. инчунин ба мактабҳо онҳое қабул намешаванд ки дар Русия ғайриқонунӣ қарор доранд. якчанд рӯз пеш аз қабул шудани қонуни мазкур ҳукумати Русия тавсия дод ки онро такмил диҳанд, аммо зоҳиран дар ин 2-3 рӯз ин кор иҷро нашудааст. ба гуфти манбаи интерфакс, ҳукумати Русия таъкид карда буд ки механизми радкунӣ ҳангоми нокомии кӯдакон дар имтиҳон бо моддаи 78 қонун дар бораи маорифи Русия пурра мувофиқ нест. тибқи ин модда шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрвандӣ барои таҳсил бо шаҳрвандони Русия ҳуқуқҳои баробар доранд. таҳсил бояд барои ҳама дастрас ва ройгон бошад. ҳамчунин ҳукумати Русия талаб карда буд ки лоиҳаи қонунро бо моддаҳои созишномаҳои байналмилалӣ мувофиқ кунанд, аз ҷумла тибқи созишномаи ҳамкорӣ дар соҳаи маориф ки аз ҷониби кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил имзо шудааст. тибқи он барои шаҳрвандони кишварҳои иттиҳод ки доимо дар Русия зиндагӣ мекунанд, шароити таълим ҳамон гунаест ки барои шаҳрвандони худи Русия муҳайё аст. хуб, бояд гуфт ки дар қонунгузории Русия ба монанди қонунгузории Тоҷикистон як иерархияву тартиботи муайяне вуҷуд дорад. тибқи он созишномаву шартномаҳои байналмилалӣ нисбат ба қонунгузории маҳаллӣ афзалият доранд ва агар қонуне ба созишномаи байналмилалӣ мухолифат кунад, пас он қонун ғайри легитимӣ дониста мешавад. дар бораи низоми қонунгузорӣ возеҳ ва равшан дар сарқонуни Русия гуфта шудааст. барои қонунӣ гардонидани маҳдудиятҳо нисбат ба фарзандони муҳоҷирон, Русия бояд ё аз созишномаи иттиҳоди давлатҳои мустақил дар бораи маориф хориҷ шавад, ё қонунгузории худро тағйир дода тавассути райпурсии умумии миллӣ ба сарқонуни худ тағйирот ворид кунад. дар акси ҳол чунин маҳдудиятҳо эътибор надоранд ва радди қабули фарзандони муҳоҷирон ба мактаб нақзи ҳуқуқҳои онҳо шумурда мешавад. ҳангоми муҳокимаи лоиҳаи қонуни зикршуда танҳо як вакили рус аз кӯдакон дифоъ кард. муовини аввали раиси кумитаи умури иттиҳоди давлатҳои мустақили думаи давлатӣ Константин Затулин ӯ пешниҳод намуд ки ба лоиҳа тағйирот ворид шавад то барои кӯдакон бидуни дониши забон дар асоси муассисаҳои таълимии давлатӣ ё коммуналӣ омӯзиши забон ройгон таъмин шавад. Я предлагаю, не трогая все остальное, поправку, которая позволяет ввести дополнительную, по сути, подготовку для того, чтобы дети, не знающие русского языка, могли учиться в школе. Чтобы они прошли эту дополнительную подготовку, и на основании этой подготовки, если надо проведение повторного тестирования, как вчера и говорилось, были бы допущены к школе. Школа, на мой взгляд, это не только место для образования, но и для воспитания. Если мы не согласны их пускать в школы, то мы предоставляем их улице. аммо Затулин зери интиқодҳои шадид қарор гирифт. сар карда аз раиси дума набояд бо баҳонаҳои гуногун, хусусан ба истилоҳ инсонгароӣ баҳона ҷуста кӯшиши рад кардани ин лоиҳаи қонун сурат гирад. шаҳрвандони мо интизори онанд. Правильно было бы рассмотреть его уже завтра во втором и третьем чтении. Сможем в этом случае уже с января запустить все необходимые процессы. Надо исполнить то, что сказал президент. Незамедлительно. муовини раиси дума Ирина Яровая қайд кард ки имрӯз қарори хеле муҳим, мусбат ва созанда қабул мешавад. Мы сегодня принимаем очень важное, позитивное и конструктивное решение. Незнание языка – это основа конфликта. А что такое конфликт? Это источник межнациональной розни. ҳизби Русияи одилона барои ҳақиқат Олегнелов изҳор дошт ки чунин пешниҳодҳоро лоббистҳои муҳоҷирати беназорат, бемаҳдудият ва ғайриқонунӣ пешкаш мекунанд ки таҷрибаҳо аз Сурия барои онҳо ҳеҷ маъное надорад. Давайте не вестись на поводу у этой команды, которая нам, знаете, вот так втирает, что без мигрантов мы пропадем, мы пропащие, вымирающие и так далее, и так далее. Справимся мы без мигрантов, тем более тех, которые не хотят знать язык, культуру и приезжают сюда устанавливать свои порядки.
шумораи кӯдакони муҳоҷирон дар мактабҳои Русия гуногун арзёбӣ мешавад, вале ҳангоми пешбурди лоиҳаи қонуни зикршуда бештар такя ба як маълумот мешуд. маълумоти институти тадқиқоти иқтисодӣ ва иҷтимоии академияи хоҷагии халқ ва хизмати давлатии Русия. тибқи он соли 2023 дар мактабҳои Русия тақрибан 180 000 кӯдаки муҳоҷирон таҳсил мекарданд. дар ҳамин ҳол тибқи маълумоти Росстат шумораи умумии хонандагон дар Русия дар оғози соли таҳсили 2022-2023 зиёда аз 17 миллион нафарро ташкил медод, яъне теъдоди кӯдакони хориҷӣ дар мактабҳои русӣ ҳамагӣ тақрибан 1% аз шумораи умумӣ ташкил медиҳад. ин хеле кам ва барои низоми маорифи чунин кишвари бузург ба мисли Русия ночиз аст, аммо барои худи муҳоҷирон бошад хеле аҳамияти калон дорад. мақомоти кишварҳое ки дар соҳаи маориф бо Русия созишнома имзо карданд, аз ҷумла Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон хомӯширо ихтиёр карданд. вале ташкилоти байналмилалӣ борҳо барои пуштибонӣ аз муҳоҷирон садо баланд карданд. 4 сол қабл намояндагони Бонки Осиёии рушд дар як матлабе қайд карданд, ки ҳукумати Тоҷикистон бояд ба танзими рафтуҳои муҳоҷирони меҳнатӣ, таъмини амнияти онҳо, беҳбуди шароити зиндагиашон ва ҳифзи ҳуқуқҳои онҳо дар кишварҳои буду бош машғул шавад. ба саҳифаҳои мо обуна шавед, то аз далелҳои воқеӣ огоҳ ва аз дасткориву дурӯғпароканиҳо эмин бошед.